салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ёбон бародаро. Каналҳои фурӯшии мо ай 300 подписчика сар мешавад то 80 000 подписчикара. Аммо пеш аз видеоро сар кардан як лайк биҷиқин ва дар канал обуна шавед. Бародаро, шахсон дида ки каналҳои YouTube дар кора, ин рақамҳои WhatsApp мо занг мезанем, алё мегем, суҳбат мекунем, маслиҳат мекунем ва каналҳоро пешниҳод мекунем бигирин ва пешравӣ кунем дар сомонаи YouTube. Бародаро, ин кроссовкиҳое ки мебинем, дар бораи кроссовкиҳоам видео мекунем насиб ояндада. Фақат подписаться кунед, дар оянда ай бораи кроссовкиҳоам нархоша гап мезанам. ҳозир фақат барои каналҳо гап мезанам, баъдан барои кроссовкиҳо. Агар ки шумо дар канали интерес набоша, бародаро, ай кроссовкиҳо якта мегирен, нархаш 2500 ай, 2500 ай зурат. Ана канали YouTube ки гирифти, хеле кроссовкиҳоро тамошо мекунед. Бародаро, канали YouTube ай 300 подписчика сар мешава, 300 подписчика 2000 рублей ай, 500 подписчика 3000 рублей ай, 1000 подписчика 6000 рублей ай. Каналҳои монетизация ай 1000 боло, яъне 1300 ҳаст ай, монетизация қати 20000 рублей ай. баъдан ҳастай каналҳои калони бемонетизация 10000, 20000, 3000 ҳамаш ҳаст. Фақат занг бизанед, суҳбат мекунем ва маслиҳат мекунем ва бигирен канала дар сомонаи YouTube пешравӣ кунем. Бародаро, бизнес, ҳунарта нишон бидед, любой чи маҳсулот дошта бошед, мемонед савдо, мерава, занг мезанад, мегирӣ, канала мегиранд. Каналат камтар бахоҳ шид, бародаро, рекламадатиро занг мезанад, канали моро реклама ку, магазини моро реклама ку, мошини моро реклама ку ва маҳсулоти ки мефурӯша реклама ку, барои рекламат сумуд мета. Яъне ту метавонӣ сум кор кунӣ ва зиндагита тағйирот бидӣ. Агар видеои ман шумода маъқул боша, якта лайк, подписаться кунед ва рақамода занг бизанед, каналҳоро бигиред. Боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Хонаободу сарбаланд бошед.